тамошобинони иззатманд салом. ин лаҳза маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо рӯйдодҳои ҷиноятии як ҳафтаи охир шинос менамояд. дар ин барнома шумо имкон доред вобаста ба содиршавии ҷиноятҳои одамкушӣ, ғоратгарӣ, дуздӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо барои худ маълумот пайдо кунед. дар студия бо шумо мо Рухсор Таваллузода. даст ба ҷиноят задани ҷавонону ноболиғон воқеан боиси нигаронӣ ва ташвиш аст. чунки дар ин синну сол ин қишри ҷомеа бояд умри худро сарфи илму дониш ва ҳунар намояд. 4 нафар гумонбар ки яке аз онҳо ноболиғ мебошад, барои содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт боздошт гардиданд. шабгардию беҳудагардӣ ва нӯшидани машруботи спиртӣ баъзан боиси содир намудани ҷиноят аз ҷониби ҷавонону ноболиғон мегардад. аз ҷумла ҳафтаи сипаришуда дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино 2 нафарро дастгир намуданд, ки онҳо дар содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ гумонбар дониста мешаванд. инҳо шаҳрвандон фирӯзҷони Сафармад соли таваллудаш 1998 ва ноболиғ сокини шаҳри Душанбе мебошанд, ки номбурдагон санаи 9 декабри соли ҷорӣ ҳангоми дар кӯчаи Саъдии Шерӯзӣ қарор доштанашон аз ҳиссиёти авбушӣ тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда бо шаҳрвандон Одинаев Осаф соли таваллудаш 1991 ва Иноятов Манучер соли таваллудаш 1997 муноқиша намуда онҳоро мавриди иллату кӯб қарор доданд. ҳамзамон телефони мобилии ҷабрдида Одинаев Осафро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор карданд, ки бо содир намудани ин кирдорашон ба ҷабрдида ба маблағи 1500 сомонӣ зарар расониданд. Шам омадем, Фирӯз омад, пива хӯрдум, моҷам. Вақте омад, чо ҷанг доштем, як Фирӯз Давид омад, задум, ман телефони иша гирифтам, ин телефони иша гирифт, гурехта рафт. Ман биромадам, як пива бар, як пива хӯрдум, биромадам ки ё ҷанг дорам, ба ман омадам, задум, телефона гирифтам, гурехта рафт. инчунин кормандони милитсия 2 нафари дигарро низ дастгир намуданд, ки онҳо низ дар содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ гумонбар дониста мешаванд. инҳо шаҳрвандон Нусайриев Амид соли таваллудаш 1984 ва Талбиев Шуҳратулло соли таваллудаш 1995 сокинони шаҳри Душанбе мебошанд. зимни пешбурди корҳои тафсилотӣ муайян карда шуд, ки номбурдагон санаи 11 декабри соли ҷорӣ як нафар ҷавонписари 27-солаи сокини пойтахтро мавриди иллату кӯб қарор дода як адад телефони мобилии номбурдаро тасарруф карданд. бо ин амал ба ҷабрида ба маблағи 1800 сомонӣ зарар расониданд. айни замон вобаста ба ҳар ду ҳолат нисбати гумонбаршавандагон барои содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот ҷараён дорад. бо мақсади кам кардани таъсири зараровари ихроҷи газҳои нақлиёти автомобилӣ ва дигар омилҳои ифлоскунандаи ҳаво ва муҳити атроф, раёсати сайёҳӣ ва экологии вазорати корҳои дохилӣ пайваста чорабиниҳои мақсаднок доир менамоянд. ҳамзамон оид ба ворид шудани воситаҳои нақлиёте, ки намуди зоҳирияшон ба талаботи шаҳрдорӣ ҷавобгӯ нестанд, аз тарафи кормандони раёсати мазкур нисбати чунин ронандагон чораҳои қонунӣ андешида мешавад. аз ҷумла ронандаи автомошинаи боркаши Дулан рақами қайди давлатиаш 113 хм 07 Каримов Маҳмадхон сокини ноҳияи Рудакӣ, автомошинаи тамғаи Дулан рақами қайди давлатиаш 02901 Саидов Сайҷафар сокини ноҳияи Рудакӣ ва ронандаи автомошинаи тамғаи Шагман рақами қайди давлатиаш 842 ХЕ 01 сокини шаҳри Душанбе, ки бе болопӯш масъулияи сохтмонӣ ва бо нақлиётҳои ифлос вориди шаҳри Душанбе гардида буданд, нисбаташон протоколҳои зарурӣ тартиб дода шуд. ёдовар мешавем, ки тозагии ҳаво ҳамчун нерӯи тавонбахш нигоҳдорандаи саломатии инсон мебошад. мақсади чунин чорабиниҳо низ ба ҳамин самт нигаронида шудааст. ҳамзамон аз ҷониби кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат зимни доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ маълум намуданд, ки шаҳрвандон Оимаҳмадов Сафаралӣ соли таваллудаш 1976, Юлдошев Фирӯз соли таваллудаш 1996, Мирзоахмедов Рамазон соли таваллудаш 1987 ва Маҳмуродов соли таваллудаш 1998 сокинони шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Яврози шаҳри мазкур ба шикори ғайриқонунӣ кабк машғул мебошанд. инчунин ҳангоми санҷиш маълум гардид, ки ин нафарон иҷозатномаи махсуси силоҳро низ надоранд. ягон ҳуҷҷат дорад амиёрохт? ҳуҷҷат надорам. ҳуҷҷатош дар он вақтои ҷангу чужда нест. шумо ҳуҷҷат барои чӣ накардед то ин вақт? маблағ надоштам.
бинобар ин нисбати дастгиршудагон ҳуҷҷатҳои зарурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомотҳои дахлдор ирсол карда шуд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда земини дорӣ намудани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ 4 нафар ноболиғро барои ба муомилот баровардани маводҳои тарфгарӣ боздошт намуданд. гузориши навбатӣ дар ин бора. агарчи бо назардошти зарару зиёни моддию маънавӣ ва ҷисмонии маводҳои тарфгарию пиротехникӣ ҳанӯз 4 апрели соли 1997 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 195 иловаи 5 воридоти маҳсулоти пиротехникӣ ба ҳудуди ҷумҳурӣ манъ карда шуда соли 2009 барои муомилоти ғайриқонунии он ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ гардид, вале то ҳанӯз аз ҷониби ашхоси алоҳида соҳибкорону тоҷирон бо мақсади даромади муфт воридоту муомилоти ғайриқонунии он бар роҳ монда мешавад. дар ин раванд кормандони мақомоти корҳои дохилӣ саҳми беандоза дошта аз ҷониби кормандони ин ниҳод миқдори махсусан калони чунин маводи зараровар дарёфту мусодира карда мешаванд. аз ҷумла дар натиҷаи бурдани корҳои пешгирикунанда аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда чунин ду далели нигоҳдорӣ ва фурӯши ғайриқонунӣ дар ҳаҷми махсусан калон ошкор карда шуд. дар рафти амалиёти махсус кормандони раёсати мазкур 4 нафар ноболиғон сокинони шаҳри душанбе ва вилояти хатлонро дастгир намуданд ки ҳангоми кофткои шахсӣ аз дохили борхалтаи дастгиршудагон наздики 30 000 маводҳои тарфгарӣ хлапушка дарёфту мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолатҳои ҷойдошта маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад.